ниятбеков, сухангӯи раиси вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, рӯзи 7 июл ба хабаргузории Азия Плюс хабар дод ки беш аз 1000 гуреза аз вилояти Бадахшони Афғонистон ба ин тарафи дарёи Панҷ ба вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон фирор карданд. Ғолиб Ниятбеков гуфт ки ҳамаи онҳоро дар маконҳои амн ҷобаҷо карданд. ба гуфтаи сухангӯи раиси вилоят, аксари гурезаҳоро занону кӯдакон ва солмандон ташкил медиҳанд. раиси вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон Ёдгор Файзов ҳанӯз 2 ҳафта қабл бо изҳори нигаронӣ аз шадид шудани вазъият дар вилояти Бадахшони Афғонистон ҳушдор дод ки Бадахшони Тоҷикистон бояд ба қабули то 10 000 гуреза аз он сӯи Панҷ тайёрӣ бинад. бахши аъзами аҳолиро ҳам дар Бадахшони Тоҷикистон ва ҳам дар Бадахшони Афғонистон пайравони мазҳаби Исмоилия ташкил медиҳанд. ҷунбиши Толибон дар рӯзҳои охир аксари ноҳияҳо бо Тоҷикистон ҳаммарзи вилояти Бадахшонро таҳти назорати худ дароварданд ва 2300 сарбози нирӯҳои ҳукуматии Афғонистон ба хоки Тоҷикистон фирор карданд. ҳамдуллоҳ муҳибӣ, мушовири масоили амнияти миллии президенти Афғонистон, рӯзи 6 июл гуфт ки ин ҳама сарбозон ба Тоҷикистон фирор карда аллакай пас оварда шуданд ва барои дифоъ аз шаҳри Файзобод, маркази вилояти Бадахшон сафарбар шуданд. ба қаламрави Тоҷикистон фирор кардани ҳазорон сарбози афғон нигарониҳоеро дар бораи сарнавишти 1370 километр марзи Тоҷикистон бо Афғонистон ба бор овардааст. аммо сухангӯи Толибон Забиҳуллоҳ Муҷоҳид дар мусоҳиба бо хабаргузории русии РИА Новости гуфт, ҳарчанд онҳо аллакай беш аз 70% марз бо Тоҷикистонро зери назорати худ дароварданд, қасди эҷоди мушкил дар марзи бо Тоҷикистони ба таъбири сухангӯи Толибон дӯстро надоранд.